духтарако, шлёпкои фасони арзон мековен ки бо сифаташ зур боша. Пас пеши апай Зарина биёен, марҳамат ёки нависен шуна даррава как доставкатон мекунанд. Ҳозир ман шумода нархоша мефаҳмонам. Беҳтарин нархо кати пешниҳод шудаga нигоҳ кунед. Инами қисми боло шлёпкои хушрӯ 50 сомонай. Марҳамат кадомеша мегирен 50 сомонӣ. Беҳад фасонакан саб букаки хушрӯвакан 50 сомон. Чанд модел дора 50 сомон. Кадомеша ки гирен 50 сомон барои шумо. Ана баъд духтаро ана ин модело нав омадагай шлёпкаакора бинен. Ира бинен чихе хушрӯчаян ва ира бинен. Ино медонен чанд сомонан? 60 сомон. Ина қисми боло 50 сомон, ана эрият ҳама 60 сомонӣ. Беҳад вариантои хушрӯви арзон. Марамат суроға 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети Сомон, мағозаи Зарина шоп. Хулоса ина биёен духтарако бинен. Анаи шлёпко боша духтаро аз анаи сабсар карда диден ин моделакора. Иҷада ҳозир баландошам ҳаст, нишонтон метим. Ино 80 сомон. Мана беҳад хушрӯвай арзонай нархо дастрасай. ҳатман биёен. Ина духтаро нигоҳ кунен, борои новинка омадай. Ҳам қадар шлёпкачиҳои фасон дар магазини апай Зарина касседа дар кораи ҳатман биёен духтаро. Ина 80 сомон. Дидена чихе хушрӯ. Ина дига цвечам ҳастай 80 сомон. Пастакошам ҳаст. Ҳозир ман шумода нишон метам. Аз ҳар як амин ваяш чандтаира светкаяй. Мана ин моделаш бо пастаки хушрӯвай 80 сомон. Кадомеша ки мегирен. Бозори Корвон гуфтани будам. Диден духтаро рӯ ба рӯи родоми 100 рӯ ба рӯи родоми 3 даян. Иҷа 102 микрорайон ай духтаро назди супермаркети Сомон. ҷои апай Зарина. Иҷа навор гирифтагӣ будам. Медонен ки чихе буракҳои хушрӯви арзон доранд. Ина марамат қафо намонен аз новинкаошон. Боз ҳам новинка омадагай 80 сомон, ирият 60 сомон, ана ваё боша 50 сомон. Успед кунен, омада натонен нависен, доставкатон мекунанд. Медонам ки духтарако бисёр интизор будан аксияу новинкаҳои ин магазина. Марамат ҳозир суроғара ман аз берун мефаҳмонам то ин ки ба осонӣ пайдошон кунем. Иҷа 102 микрорайон ай тамошобино. Нигоҳ кунен, рӯ ба рӯи родоми 3 мана марҳамат супермаркети Сомон мешавад. Назди анами супермаркета мағозаи апай Заринаяй. Тамошобинони азиз, борои новинкашон бисёр омадагай. Дар тамоша ман навор гирифта будам. Бисёр ҳам розӣ шидан подписчикои мо аз ин нуқтаи савдо, барое ки ҳам борои хушрӯ доранд, ҳам нархошон арзонай. Хулоса боз ҳам омадагем то ин ки борои нав ба навшона аксияҳои беҳтаринша шумода нишонтем. Нигоҳ кунед духтарако, ҳамаи чӣ доранд. Аз пойафзол сар карда ба материалу нижни бельёву шарфу хуллас ҳамаи чӣ ҳаст. Пижамаву либосу ҳамаи чӣ меёбен бо нархи арзони арзон аз магазини апай Зарина. Суроғара дидена тамошобино. Бо чизе ки нафаҳмиден метавонед нависен шуна мефаҳмонанд тона доставка доранд, куҷое хоҳен доставкатон мекунанд, чӣ намуд боре ки дар кор райтона марамат муроҷиат кунен. Тамошобино, медонам ки бисёриё анам хел паплинора присдеста будан. Марҳамат хеле буд навор надоштем, навори материал. Ина бинен духтаро чихе хушрӯвай. Ина ин паплинако ҳамаш 50 сомонӣ шидагай ҷои апай Заринада, магазини апай Заринада. Ҳозир ман навортон гирифта пура мефаҳмонам. Касседа дар курай то охири навора бо тамошо кунен. Дигар моделош ҳастай бо қиматтаракош. Мана марҳамат сангчадорро доингои фасонглои хушрӯ барои туй мегирен, мисол барои ихтон мегирен. Ина беҳтарин вариантай. И паплиное ҳастай ки ғавсаки хушрӯ касседаям карден дар туйу маъракаотон. Албатта ки кирта мекунанд барое ки зурай материалш ғавсакай 50 сомон. Марҳамат касседа дар кору интихоб кунен. Дарава как доставкатон мекунанд ё ки биёен. Марамат 102 микрорайон тамошобино рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети Сомон. Рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети Сомон, мағозаи апай Заринаяй. Иҷада нигоҳ кунед, навор доштум, медонен чихе материалҳои хушрӯ доранд. Ина боз ҳам новинкаошон омадагай. Як бурак биненда ин 7 сангора бисёр присда будан. Италиянкои фасони хушрӯ доранд. Ин италиянко 150 сомон ай. Ҳозир паплинош ҳастай, паплинош арзонай. Ина марамат и италиянкои оригиналай. Беҳад хушрӯ сангчаошон. Ира бинен, дастветкоша бинен, чихе хушрӯчай духтаро. Марамат чин намуд материал дар корай нависед. Ана ино бошад 100 сомон ая.
мана ино паплинан духтаро ҳафтсангои оригинал ина сангчошуна чӣ хеле дидестин ҳамаш сваровске ино нархошон 100 сомонай марҳамат кадомеша мегирен ё ки духтаро иҷада кутест тез новинка мебиёя агар наворода хушрӯ надида бошед нависен расмоша мепартоянд беҳад бисёр дорам бор расмоша мепартоянд ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен ана баъдан ана хеле итальянко ҳастай инора бинен қолабро вардагиай чӣ хеле хушрӯ задагиай санг ино чанд пулан 250 сомон ё 220 и 220 сомона ана инаш бошад 250 сомон иш бо хеле серсангай мана марҳамат дар кортон бошад тамоми намуди материалора ва иқоқшрва 150 мана духтаро инаи тигра бинен ира бинен чихе фасонакан 150 сомон инамҷа кадом намудша мебинен 150 сомонияй бозори корвон гуфтанем духтаро дидена шумо аллакай медонен ку наворои ма ҳамашай бозорай барои ҳавай одат шидагай 102 микрорайонай магазини апай зарина дар 102 микрорайонай тамошобино рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети сомон ҳатман биёен ана новинка мана новинка духтаракои хушрӯ шарфора фасониша диден успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен моделои нави фасон медонен чанд сомон ҳамагӣ 40 сомон бале духтаро 40 сомон касе омада наметонанд нависен апай зарина доставкатон мекунанд марҳамат биёен 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 тамошобино бари супермаркети сомон марҳамат иҷада бо арганзои фасон доранд мана инамиё ҳамаш 100 сомониш дага и шарфако медонен шарфо 150 180 маян лекин дидена духтаро акция рафтастай 100 сомон духтаро успед кунен ина нигоҳ кунен да иҷада шарф румолай 20 сомон сар мешава лекин ина бо инами қиматие ки ҳаст ку ҳамино аксияш дага 100 сомон шидагай успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен омада наметонен рақамо ҳаст нависен дар равакак шумода доставка мекунанд иқай сумко хушрӯай духтарако нигоҳ кунен ина оригиналош бисёр мепурсиден марҳамат дар магазини апай зарина омадагиай ҳами қадар фасон нархшам нархи беҳтарин ҳамагӣ 50 сомон марҳамат беҳтарин моделако рюкзакҳои фасон барои фарзандои шумо сади гравак дар кораитона лаги равак дар кораи марҳамат метавонен дархост кунен 50 сомони ина духтаронаш ана баъд ино писаронаш беҳтарин модело бо нархи дастраси қаваи хушрӯай марҳамат 50 сомон успед кунен нависен дар равакак доставкатон кунанд баъд инчунин занҳои азиз хитондам овардагим ина марҳамат иҷада кашлёкҳои фасон овардаган калони хушрӯ телефон монак чанд кабина дорад диден духтаро нархошон медонен чанд сомон 30 сомон тамоми намудуш ҳастай 30 сомонӣ ҳамерият кадомша мегирен 30 сомон ана и сумкошона бинен чихе хушрӯчаяе мана марҳамат беҳтарин моделако ино бошад нархошон 70 сомон ана ин намуд сумко бошад ира бинен оригинало сангчоша бинен чихе тоза нархаш 100 сомон ва ира бинен иқа хушрӯван мана ин моделора бинен ишаишда фасон ирият 100 сомон тамошобино магазини апай зарина дар 102 микрорайонай рӯ ба рӯи родоми 3 марҳамат назди супермаркети сомон иҷада медонен пояфзолам ҳастай нигоҳ кунен сумкаву нижни бельёву материалу шарфу хулас ҳамаи чи доранд ҳамаи нархошон ҳозир ҳама чида бо акция рафтестай ҳамаи нархошон арзонай успед кунен биёен харидорӣ кунен бозорда бисёр намегарден мисол касе наметона рафта инамҷа рост биёен ҳама читона амҷа метонен пайдо кунен ҳам барои хитон ҳам барои фарзандотон ина духтарако аксияи зур куртои фасони 250 сомона дар ҷои апаи зарина боз ҳам акция шудага 150 сомон боз як шарфи фасони дига туҳфа марҳамат успед кунен ва итальянка бинен чихе хушрӯвай духтаро гулшам бинен гули беҳтаринай духчам фасонай 150 сомон бурд мекунен заказ кунен харидорӣ кунен баъданай вайша моделшам бинен да чихе хушрӯвай марҳамат ин моделам саб букак паплинаки оригинал 150 сомон шид 250 мефурӯхтанд ҳозир акция эълон кардаган 150 сомон ина марҳамат иҷада бо ҳастай итальянкаҳои хушрӯ беҳтарин варианто иношам 150 сомон як шарфаки дига туҳфа болопӯшо ҳастай болопӯшошам фасонакая пайзаринара чанд расветка дора размеро ҳаст 150 сомон
каседа дар кораи биёен тамошобино 102 микрорайон марҳамат 102 микрорайон рӯ ба рӯи родоми 3 назди супермаркети Сомон. Ина ира бинен духтаро қа хушрӯа. Ина диден чӣ фасонакай ишам 150 сомон. Рақамо ҳаст барои маълумоти бештар бо метавонен муроҷиат кунен. Бор беҳад бисёр ай куртоошон арзон ай сатсмаям доранд. Марҳамат биён бо аз наздик бинен. Қайнавинко хушрӯвай духтаро нигоҳ кунен паплинои белмандо паплинои оригинал да омадай бори нав дар ҷоя пайзарина марҳамат остинакоша бинен охи сангчоира бинен тоза сангои калон калони сваровски шишагай размеро боша ҳамаш аста ина кадом размере дар корайтона марҳамат апайзаринада нависен мефаҳмонантона доставка мекунанд бозори корвон гуфтани будам бо тамошобинои 102 микрорайон аст марҳамат пеши супермаркети Сомон рӯ ба рӯи родоми 3 инай гарошкошам фасона дидена гарохошам хушрӯи бадай ина расветкоҳошам духчам мана пешакоша бинен чихе сангои хушрӯ дора марҳамат и моделороям ҳастай метавонен дархост кунен доставкатон кунанд баъд инчунин духтарако нигоҳ кунен иҷада вай ҳастай бабочко ҳозир ҳама ҷода бабочка биромадагай дидена беҳад фасон иам белмандояй аднатонни шарф дораву римен дора катиш иам хушрӯи бад меса танада аз иноям ҳамаи цветош омадагиай дар апайзарина метавонен аз иноям дархост кунен хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен биёен ина магазиншон инамхе салқ ина ки хушрӯ мепӯшен мебинен интихоб карда харидорӣ мекунен ҳозир ҳама двойка пирсвестай ина марҳамат духтаро двойкаям ҳастай дар ҷоя пайзарина нигоҳ кунен чихе хушрӯай двойкачошон брукош катя 130 сомон марҳамат брукош ҳарир мақсудай анаи рубашкои дарози хушрӯш боша паплинай паплини ғавзи хушрӯай шушта шушта мепӯшен ҳичи намешава размеро ҳаст духтаро сегли фасони евростил омадагай ҳамагӣ 130 сомон марҳамат кадом размер дар корайтона кадом модел нависен шона доставкатон мекунанд ё ки биёен аз наздик тамошо карда интихоб кунен аз анаи лёно кам мондай духтаро ирам акция эълон кардаган ино қиматӣ буданд ина сангчоша бинен чихо тозай ирам ҳозир 130 сомон кардагиан магазини апайзарина дар 102 микрорайон ай тамошобино рӯ ба рӯи родоми 3 мана марҳамат бари супермаркети Сомон барои маълумоти бештар рақамошон ҳаст нависен хоҳен доставкатон мекунанд хоҳен мисол хитон биёен пӯшен бинен духтаро ина сари раҳ даян ба осонӣ пайдошон мекунен ина духтарако раст продажа қисми дӯст доштаи мо занҳо нигоҳ кунен киртои фасони хушрӯ ҳамаш 100 сомонӣ шидагай ҳозир якта ба якта нишонтон метиҳем ҳамқа гилакҳои хушрӯ дора 100 сомон успед кунен биёен харидорӣ кунен духтарако беҳтарин вариантан бовар кунен размерош кати омадагай 100 сомон дар ҷои апайзарина касе намедона ҷои апайзаринара марҳамат 102 микрорайон даян рӯ ба рӯи родоми 3 ина бари супермаркети Сомон иҷада инаи тигракоям ҳастай айно ма ҳозир 150 сумашам навор кардам дар ҷоя пайзарина анаи моделош боша бо сатсмашай чанд намуд омадагай чанд модел омадагай ина нарха ва исю сафеда бинени қа хушрӯвай мана духтарако беҳтарин вариант ҳамагӣ 100 сомон успед кунен духтаро тамом нашида омада харидорӣ кунен омада наметонен чи хеле гуфтум нависен доставкатон мекунанд ини модело ку вайш ҳастай туркию дубайш ҳастай ира бинен дар паплинои тошкент омадай иқа хушрӯвай паплиншам ғавсаки фасонай духчам бинен чихе хушрӯ ҳамагӣ 100 сомон духтаро тамом нашида биёен хоҳен биёен пӯшен бинен харидорӣ кунен хоҳен нависен доставкатон кунанд